дар тоҷикистон нархи истифода аз нерӯи барқ боло рафта 1 киловатт-соати он тақрибан ба 20 дирам баробар шуд. болоравии қимати барқ нигаронии бархе аз сокинонро ба бор овардааст. онҳо мегӯянд бе ин ҳам нархи нерӯи барқ дар кишвар баланд аст ва пардохти ҳармоҳаи он мушкил пеш меорад. моҳи пеш 450 сомон пули барқ омад. хай ели супоридем. ана ин моҳ 518 сомон пули барқ омада. штем нигоҳ карда чӣ хел супоридада намедонем. якта оили қатъи кор мекунем. масалан дар 1 киловатт месупориди 16 дирам 16 дирам буд, боз ба 20 дирам бардошта шудааст. ин дар ҳақиқат дида мешавад дар ҳолате ки масалан 400-500 то баъзе оилаҳо аста то 1000 киловатт истифода мебаранд. агар масалан дирам ҳисоб шавад дар охири моҳ хеле ба назарнамо мешавад. дар баробари баланд шудани нархи барқ арзиши об низ ба ҳисоби миёна 20% афзоиш ёфтааст. агар дар гузашта 1 метри мукааб об 91 дирам арзиш дошт, ҳоло ба 1 сомониву 8 дирам расидааст. ин нарх дар ҳар маҳалла вобаста ба шеваи дастрас кардани об ба манзилҳо фарқ мекунад. ман аз он ҳайронам ки нархи об боло мераваду сифаташ бадтар мешавад. баъзан ҳангоми ҳамом кардан чунин тасаввур мекунам ки на дар ҳамомам, балки дар соҳили баҳр ва болои қум офтоб мегирам. пас чаро чунин нархгузорӣ мекунанд ва ҳисобкунак мемонанд? ман аслан аз ин нархномаҳо розӣ нестам. нафақаи ман ночиз аст. обро сарфа мекунам. ҳатто аз шустушӯи худам баъзан худдорӣ мекунам. ҳамеша мегӯянд мо аз нигоҳи захираҳои обӣ боем. пас чаро нархи об гарон аст? ман фикр мекунам ки нархи об бояд баръакс хеле арзон ва ё ҳатто ройгун бошад. Я считаю, что вообще вода должна стоить копейки или даже бесплатно. сабаби боло кардани нархи обу барқро беҳ кардани сатҳи хизматрасонӣ ва пардохти қарз меноманд. сокинон мепурсанд, тоҷикистон аз об бой ҳаст ва истеҳсолкунандаи нерӯи барқ аст. чаро нархи обу барқаш қимат аст? дар асл давлате ки масалан истеҳсолкунандаи ягон маҳсулот мешавад, ин маҳсулот дар ҳамун давлат арзон мешавад. дар моҳи масалан об худи табиа ягон ё масалан ба воситаи ягон насос ягон чӣ овардан намешавад. ин худованд давлати моро ҳам хел пурфайз кардагӣ аст. барқу истеҳсолкунандашони худмон ҳастем. бояд боло нараваду иш номаълум намедонем мо ки ба чӣ сабаб боша ки ба нархи обу барқ ба то ин дараҷа баланд шудааст. аз мардум пурсидем то кадом андоза болоравии нархи обу барқ ба буҷаи хонаводаашон таъсир мекунад. масалан музди маоши ки барои оилаҳое ки ҷудо шудагӣ аст, оилае ҳаста ки дар он масалан 1 кас ё 2 кас маош гиранда аст, музди миёна то 400 сомон маош мегирад, ё ки 300 сомон ё ки 500 сомон. барқ ё оби ки моҳона истифода мебаранд, пули барқе ки баъзан оила истифода мебарад 100 сомон 120 сомон фақат пули барқ мешавад. маҷбура ки аз сари мехӯрдагие ки зану фарзанду аҳли оила истифода мебаранд, суми барқатиян, суми обатиян. Ну как рассчитываю? Где-то что-то ущемляю, где на питании, где на чум, но на аз лекарства. ҳар роҳ истифода мебарам. гоҳе аз харҷи хӯрок сарфа мекунам. кӯшиш мекунам маҳсулоти қимат нахарам. аз дору наметавонам, чун бемории диабети қанд дорам. ҳамин тавр барои пули обу барқ маблағ ҷамъ мекунам. Перебиваться как-то, не покупают дорогих продуктов. албатта зарар мерасонад. и туғрӣ намегирад. мисол ҳозир ойлик 450-500 сомон. ва ин чи туғрӣ тамоман намегирад. ба свет қимат шудааст, 3 баробар қимат шудааст, ин туғрӣ намегирад ба ягон чи. мусоҳиби дигари мо гуфт бо болоравии нархи обу барқ розӣ ҳаст ва бояд мардум бештар меҳнат кунанд. албатта дуруст аст. ваям фаҳмидан дар кор. мисол бол дорам, расход дорад. мисол меҳнат карагиам ва ё мисол мана одамо инам ба назар гирифтам дар кор. мо қишлоқ даем. қишлоқда бошем, ҳака мо 19 шуда, 20 шуда, ҳар қимат ва ки чико кунем. все равно ана споридан дар кор ҳаққи давлата, мисол ҳаққи совета.